خواهم گفت. اینجا استودیوی مرکزی رادیو آزادی است و سرخط بعضی از مطالب روز. пайвандони ҷавонзан мегӯянд сарфи назар аз азияти шавҳар интизор надоштанд ки ӯ даст ба худкушӣ мезанад. як бор дар хонан дар пешон дасту поша баст гӯки мебин дар дайро мефурӯшад дар пеш худум. русия мегӯяд ки раҳбари гурӯҳи тундрави давлати исломӣ абубакри бағдодӣ эҳтимолан дар пайи ҳамлаҳои ҳавоии русия кушта шудааст. қиссаи тракторҳои бидуни харидор ва ё баста шудани корхонаи муштараки тоҷирон. тоҷикистон ва узбекистон санади ҳамкории дуҷонибаи гумрукӣ имзо карданд. имзои ду протокол рӯзи 15 июн дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон аз сӯи Абдуфаттоҳи Ғоиб, раҳбари хадамоти гумруки Тоҷикистон ва Муҳиҷон Тоҳирӣ, сардори Кумитаи давлатии гумруки Узбекистон ба имзо расид. То кунун миёни Тоҷикистону Узбекистон дар самти гумрукӣ ҳамкориҳо хуб набуданд ва доду гирифти молу маҳсулот низ дар сатҳи паст қарор дошт. охири солҳои 1990 муносибати ин ду кишвари ҳамсоя ба сарди гароид ва аксари дидбонгоҳҳои гумрукӣ аз фаъолият боз монда буданд. равобит миёни Тоҷикистону Узбекистон пас аз марги Ислом Каримов дар сентябри соли 2016 рӯ ба беҳбудӣ овард. бо гузашти 3 рӯз аз худкушии Алифмо Худойназар ва наҷотдиҳандагон то ҳол ҷасади ӯро пайдо накарданд. ин сокини 28-солаи шаҳри Норак ки обистан буд худро ба дарёи Вахш андохт. пайвандони ҷавонзан мегӯянд ҳарчанд медонистанд ки Алифмо аз сӯи шавҳараш азият мешавад, вале интизор надоштанд ки ӯ роҳи халосӣ аз лату кӯбро дар худкушӣ мебинад. наздикони Алифмо дар суҳбат бо ҳамкорони мо аз лаҳзаҳои пеш аз марги Алифмо ёд оварданд. маҷрои Вахш дар шаҳри Норак дар 10 соли ахир чанд нафарро фурӯ бурда аст. гоҳҳо занон худро қасдан ба ин дарьё партофтанд. алифмо Худойназарова, зани 28-солаи сокини деҳаи Лангар, 13 июн худро дар ҳамин дарьё ғарқ кард. ин ҳамон ҷое аст ки Алифмо худро ба дарьё партофтааст. пеш аз ғарқ шудани Алифмо хоҳари ӯ шоҳиди ин ҳодиса будааст. ҳатто моҳидоро дида ҷуръат накарданд ки ӯро наҷот диҳанд, чун оби дарьё хеле баранд аст, зеро шаршараи нейругоҳ боз аст. дар тобистон оби дарьё хеле баланд мешавад, имкон надорад ки ғарқшудаҳоро наҷот диҳанд. нозанин бобиева, модари Алифмо Худойназарова, чанд рӯзи ахир азо дорад. мегӯяд ки духтараш Алифмо зуд аз хушунату зӯроварӣ ва лату кӯб шуданаш аз ҷониби ҳамсараш шикоят мекард. онҳо ин ҳодисаро пинҳон мекарданд ба умеде ки рӯзе ин хушунат анҷом меёбад. мегӯфт ки мезанам азо уметия. ман худам дидам ки 2 бор зад сиёҳу кабуд овардаш. як бор дар хонан дар пешон дасту поша баст гӯки мебин дар дайро мефурӯшад дар пеш худум. 6 будум дар дасту поша баст дар пеш худум мебирам мефурӯм. гуфтам ки чӣ мефурӣ дар дасту? гуфтам нафур чӣ мефурӣ? гуфт ки ман мебирам мефурӯшам, мара ҳеҷ ке чӣ намек. алифмо Худойназарова 2 моҳа ҳомиладор будааст. мақомоти шаҳр мегӯянд ҳоло мунтазири таҳқиқи сабаби худкушии ӯ ҳастанд. вақте ки сатҳи маърифати баъзе аз ҷавонони мо коста аст, яъне ки аз рӯи гуфтаҳои модараш маълум шуд ки Алифмо пас аз хатми синфи 9 давом надодааст хондану дар мактаб. шояд ки аз камсаводии ин духтарак бошад, шояд ки аз маърифати пасти ин духтарак бошад. ба худкушӣ даст задани ӯ чӣ оқибат дорад, шояд ки худ дарк накард. ана бинобар ҳамин сабабҳо шояд ки духтарони мо ба чунин корҳо даст мезананд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар шаҳри Норак мегӯяд ки алайҳи Муҳаммадзариф Шарипов, шавҳари Алифмо Худойназарова, бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноии Тоҷикистон, расонидан ба худкушӣ ва бисёрзанӣ, парвандаи ҷиноӣ боз карда тафтишот идома дорад. Муҳаммадзариф Шарипов феълан дар боздоштгоҳи муваққатии шуъбаи корҳои дохилаи шаҳри Норак қарор дорад. рӯ меорем ба мавзӯи ҷаҳонӣ. вазорати дифои Русия мегӯяд ки раҳбари гурӯҳи тундрави давлати исломӣ Абубакри Бағдодӣ эҳтимолан дар пайи ҳамлаҳои ҳавоии Русия кушта шудааст. дар изҳороти ин ниҳод ки рӯзи 16 июн пахш шуд омадааст ки Абубакри Бағдодӣ охири моҳи май дар ҷараёни бомбаборони Русия дар қисмати ғарбии Рақа ба ҳалокат расид.
дар гузашта низ матбуот аз ҳалокати бағдодӣ гузориш пахш карда буд, аммо ин хабарҳо баъдан тасдиқ намешуданд. русия дар моҳи сентябри соли 2015 амалиёти низомӣ дар сурияро оғоз намуда онро мубориза бо исломиҳо унвон кардааст. қаламрави зери назорати гурӯҳи ба ном давлати исломӣ дар сурияву ироқ хеле коҳиш ёфтааст. вале тавре аз хабарҳои ахир маълум мешавад, ин гурӯҳи даҳшатафкан сай дорад дар афғонистон нуфузи худро тавсия бахшад. شام پنجشنبه 15 ایون بر اثر یک بمبگذاری انتحاری در پهلوی مسجد مسلمانان شیعه مذهبی شهر کابل 4 تن کشته و 8 نفر دیگر زخمی شد. ترکیش چند لحظه پیش از مراسم افطار به وقوع پیوست. مسئولیت حمله را گروهی تندروی دولت اسلامی بر دوش گرفت. این گروه مسلمانان شیعه مذهب را بارها هدف حمله قرار داده است. در جریان عبادت نمازگزاران 2 مرد مسلح می‌خواست به مسجد وارد شود، اما به گفته شاهدان پلیس از این عمل جلوگیری کرد. انتحاری‌ها که داخل آمدن اولا دان دروازه 2 تا پلیس زدن، داخل شدن، بعد در داخل مسجد اینا فایر کردن، تعداد نفرها رو داخل زدن، شهید کردن و یک نفرش مستقیم داخل آشپزخانه رفت، اوجا خود انفجار داد. شاهدان میگویند بعد حمله مرگ طلبانه در آشخانه مسجد نفر دوم در حولی آتش کشید. پلیس با آتش جوابی او را به قتل رساند. در این حمله 3 فرد ملکی و 1 افسر پلیس قربان شد. این عمل ما تقبیح میکنیم. این عمل وحشتناک است و وحشی صفتانی کار را انجام میده. کسی که اسلام است، کسی که انسان است، کسی که شیر آدم خورده این کار را انجام نمیده و این کار را نمیکنه. در این بین اطلاع رسید که جنگیان گروه تندرو دولت اسلامی بخش‌های از منطقه کوهستان تورابورا واقع در ولایت شرقی ننگرهار افغانستان را تصرف کردند. یک ایستگاه رادیویی وابسته به جنگیان گروه دولت اسلامی با نام رادیوی خلافت روز چهارشنبه 14 ایون اعلام کرد که پرچم این گروه بر فراز مجموعه از تونل‌ها و غارها در منطقه تورابورا نصب شد. قبلا گروه طالبان از این تونل‌ها که در زمان مقاومت مجاهدان با دولت شوروی بنیاد شدند استفاده می‌کرد. شماری از منبع‌های آگاه و منابع محلی هم تایید کردند که نظارت تورابورا و مناطق اطراف آن به دست گروه دهشت‌افکنی دولت اسلامی گذشت، اما سخنگوی طالبان گفت که جنگ‌ها هنوز ادامه دارند. جنگیان گروه القاعده با رهبری اسامه بن لادن پس از حمله‌های پرقربانی 11 سپتامبر سال 2001 در امریکا زمانی که از سوی نیروهای ایالات متحده تحت تعقیب قرار گرفتند، مدتی در همین شبکه غارها و تونل‌ها در منطقه کوهستان تورابورا پنهان شدند. ماه اپریل سال روان هواپیمای ایالات متحده بمب بزرگی را به این تونل‌ها پرتاب کرد و ده‌ها تروریست را از بین برد. барномаро идома медиҳем. рӯзи панҷшанбе дар шаҳри исломобод чораҳои иловагии амниятӣ қабул шуданд, то сарвазири покистон навоз шариф дар бинои академияи федералии адлия ба суолҳои муфаттишон дар робита бо ҳисобҳои офшории аҳли оилааш посух диҳад. додгоҳи олии покистон як комиссияи хосро барои тафтиши ин иттиҳом таъсис додааст. соли гузашта номи 2 писар ва 1 духтари навоз шариф дар санадҳои бонкие нашр шуда буд, ки бо номи авроқи панама ёд мешаванд. дар ин санадҳо номи аъзои оилаи шариф бо миллионҳо доллар дар ҳисобҳои офшорӣ марбут дониста шудааст. моҳи апрел додгоҳи покистон изҳор намуд, ки барои аз мансаб барканор намудани сарвазир шаҳодати кофӣ вуҷуд надорад, вале қазия ба таҳқиқи иловагӣ ниёз дорад. баъди суҳбат шариф ба хабарнигорон гуфт, ки ин қазия кӯшиши бадном намудани оилаи ӯ мебошад. бармегардем ба тоҷикистон. баъд аз 10 соли фаъолият корхонаи тракторбарории Тоҷ Эрон кори худро дар тоҷикистон қатъ кард. масъулини коргоҳи муштараки тоҷикистону эрон мегӯянд тӯли 2 соли ахир нархи тракторҳои онҳо ба киссаи кишоварзони тоҷик мувофиқ наомад ва истеҳсолоти онҳо фалат шуд. як трактори Тоҷ Эрон дар тоҷикистон дар ивази $10,000 ба фурӯш мерафт. деҳқонон тарҷеҳ доданд, ки трактори нави беларусиеро харидорӣ кунанд, ки $7,000 ва ё $8,000 нарх дорад. мирзо набии холиқзод бо ҷузъиёти бештар. ما در روبروی کارخانه مشترک تاجیکستان ایران مفصوم به تاج ایران قرار داریم و مسئولان این کارخانه در صحبت به ما گفتند که کارخانه مشترک تاجیکستان ایران یعنی تاج ایران به کلی از فعالیت باز مانده است و فعلا اصلا هیچ کاری انجام نمیده. تراکتور استحصال نمی کند و قسم هایی که برای بندوبست تراکتورها از ایران که وارد میشدن حالا وارد نمیشوند و همین طور طلبات به این کارخانه هم کم شده و
در نهایت امر این کارخانه از کار بازمانده است. مسئولان این کارخانه در صحبت با ما گفتند که سبب اصلی این مشکل اقتصادی است که در نتیجه طلبات کم بودن به این نوع تراکتور از کار بازمانده است، زیرا نهادهای کشاورزی و خواجگی کشاورزی تاجیکستان اصلا به این نوع تراکتور نیاز پیدا نکردند و در جای این تراکتور بلاروسیا که از کشور بلاروسیا وارد کرده می شود به اون نیاز پیدا کردند. همین طور مسئولان این کارخانه میگویند که بنابر سیاسی نشدن این کارخانه آنها نمیخوان که بیشتر از این شرطیان و این کارخانه یادآور میشیم که در سال 2006 میان تاجیکستان و ایران، یعنی در ماه ایون سال 2006 به تصویب رسید که توانایی آن در سال به استحصال 2000 دانه تراکتور بوده است و سهمی تاجیکستان و ایران هم 51 به 49 است. 51% این به سود ایران و 49% به فایده تاجیکستان بوده است. маъмулан дар кишварҳои осиёи марказӣ келини хонаводаро ҳамчун хидматгор мепазиранд. бахусус ба ҳангоми ташкили ҷашнҳои хонаводагӣ ва даъвати меҳмонони зиёд ташвишу тараддуди келинҳо низ ба истлоҳ аз мӯи сарашон зиёд мешавад. аммо тавре маълум шуд дар қирғизистон акнун метавон ба осонӣ келинро барои чанд соат кироя кард. чунин хадамотро нафаре баро мондааст ки таҷрибаи келин будан дар як хонаводаи бузургро дорад. ҳама лавозимоти зарурӣ ва дегу табақро бевосита худи индира бо гурӯҳаш ба мошин бор мекунад. хеле муҳим аст ки чизе фаромӯш нашавад ва сари вақт ба манзили фармоишгар бирасад. онҳо имрӯз фармоиши муҳим доранд. келинҳоро барои 1 соат асосан мардуми маҳаллии қирғизистон ба ҳангоми тӯю маъракаҳо ва чорабиниҳои сермеҳмон даъват мекунанд. вале ин дафъа келинҳо дар рӯзи таҷлили зодрӯзи як хонаводаи кореягӣ хидмат мерасонанд. Все гости будут расположены здесь. меҳмонон дар ин гӯша мешинанд. муҳаббат ҳоло фармоишгар меояд ва якҷоя барномаро маслиҳат мекунем. Дальнейшие указания девочкам. қирғизҳо ҳамеша баргузории тӯй ва даъвати меҳмонҳоро хуш доштанд. маъмулан пухтани хӯрок, оростани дастурхон ва шустани дегу табақ ба дӯши келинҳо аст. ба ҷуз ин келинҳо бояд ба ҳар як меҳмон диққати махсус бидиҳанд то мабодо шахси даъват шуда аз камтаваҷҷуҳӣ нороҳат нашавад. Я являюсь единственной невесткой очень большой семьи. ман дар як оилаи бузург ягона келин ҳастам. дар оилаи мо доим тӯю маъракаҳои хурсандиро доир мекунанд. кори ман ҳамеша зиёд буд ва дастам намерасид. орзу мекардам хадамоте бошад ки пул бидиҳем ва корҳои хонагиро ба ҷоят иҷро кунанд. ҳамин тавр ин орзу ба як бизнес лоиҳа табдил ёфт. И вот так эта идея проросла в бизнес-проект. як масъулияти дигари келинҳои кироя дар чорабиниҳои даъватӣ машғул намудани кӯдакон аст. онҳо ин вазифаашонро низ хеле хуб иҷро мекунанд. муҳаббат яке аз ин келинҳо ки чанд лаҳза пеш дар назди кӯдакон нақшофарӣ мекард, ҳоло дар ошхона такудав дорад. ӯ мегӯяд ҳар як меҳмон қисмати худро дорад ва бояд ба таъби дили онҳо кор кард. одамҳо гуногун мешаванд. забонёбӣ кори саҳл нест. баъзеашон инҷиқӣ мекунанд, вале ин хона аст, на тарабхонаву ошхона. мушкилот танҳо дар ҳамин аст. кори келинҳо ба соҳибхона хуш омад. кори келинҳо ба соҳибхона хуш омад. ӯ пушаймон нест ки зодрӯзи набераашро дар хона ҷашн гирифт. духтарҳо зиёд кӯшиш карданд. фикр мекунам ҷашн хеле хуб гузашт. ташаккур ба онҳо. келинҳои кироя танҳо пас аз рафтани охирин меҳмон дегу табақро ҷобаҷо мекунанд. индира барои рушди ин тиҷораташ нақшаҳои бузург дорад. Мы создаем школу по подготовке домашнего персонала. ҳоло мо кӯшиш дорем мактабро барои омода кардани хидматгорҳову дояҳо таъсис бидиҳем. мо духтаронро аз ятимхонаҳо интихоб карда омӯзиш медиҳем ва бо кор таъмин хоҳем кард. Обучим и трудоустроим у нас. ширкати индира ҳамагӣ 1 сол аст фаъолият дорад. дар ин муддат онҳо 100 фармоиш гирифта ва беш аз 5000 нафар хидмат карданд. индира мегӯяд онҳо ҳеҷ интизор надоштанд ки талабот ба келинҳои кироя то ин ҳад зиёд хоҳад буд. шумо метавонед ба вебсайти мо www.ozodi.org биравед ва бо тозатарин хабаргузориш ошно шавед. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол ва наворҳои диданӣ дар озодӣ видео ютуб дастрас аст. ташаккур барои ҳамроҳии соати хуб ва худо нигаҳдор.